Нашри аввали барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифонро аз даври дуюми он барои шумо кушода эълон мекунем. Хуш омадед! Дар асоси ба даст овардани пирӯзӣ дастаҳо тавонистанд, ки ба даври дуюм роҳхат гирифта бошанд ва аз зумраи ин дастаҳо дар бозии имрӯза ду тим ба ҳам омадааст, ки мехоҳанд қувваҳои худро байни ҳамдигар санҷида бошанд. Инҳо дастаи Леваканд аз Донишгоҳи давлатии Қурғонтеппа ба номи Носири Хусрав бо дастаи забоншинос аз Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода. Ҳар дуи даста тасмим гирифтанд, ки байни худ рақобат карда бошанд ва ба хотири пазироии онҳо ба саҳна даъват карда мешавад. Дастаи забоншинос, марҳамат! Ба хотири пазироии дастаи забоншинос ба саҳна даъват карда мешавад дастаи Леваканд. Ҳар дуи даста ба иттилоъ шумо расонида мешавад, ки шумо имконият пайдо кардед, ки дар даври дуюми барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон роҳхат ёфта бошед. Аз ин лиҳоз ба хотири баланд бардоштани дӯстию рафоқат миёни донишҷӯёни ҳар дуи даста пазироии шуморо ибтидо аз дастаи забоншинос бо ҳам мешунавем. Марҳамат! Тӯҳфаи дастаи забоншинос ба дастаи Леваканди Донишгоҳи давлатии Қурғонтеппа ба номи Носири Хусрав. Ташаккури зиёд. Ба хотири баҳо гузоштан ба ҳунару маҳорати дастаҳо ҷиҳати иҷрои шартҳо аъзои ҳакамон аз ҳисоби намояндаҳо инҷо ҷамъ омаданд ва мехоҳам якояк онҳоро барои шумо муаррифӣ сохта бошам. Намоянда аз Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон Носирҷон Буриев. Намоянда аз Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Тағоймурод Назаров. Намоянда аз Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳсин Муродзода. Намоянда аз Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Мунаввари Шоҳин. Дар низомномаи барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон дар даври дуюм шартҳои низомнома тағйир наёфтааст ва шарти аввали он саломнома буда, барои иҷрои он дастаи забоншинос ба саҳна даъват мешавад. Хуб, бачаҳо, ҳама ба ҷойҳои худ. Хуш, бачаҳо, даври аввали озмунро бо муваффақият гузаштем. Акнун боварӣ дорам, ки дар даври финалӣ ғолиб мебароем. Шарти аввали озмун ин саломнома мебошад. Барои саломнома ҳама каса тайёред? Хуб, сар мекунем. Хуб, бачаҳо, асбобҳои мусиқиро баровардем. Бар маҳфили мегӯем оя, ҳазор салом ҳоя. Ҳе бар духтарони зебо салом мегӯем оя, ба хонум Мунаввара салом мегӯем оя. Ҳе бар бародари навор бардор салом мегӯем оя, ҳазор салом ҳоя. Бар рови маҳфили зарифон салом мегӯем оя, ҳазор салом ҳоя. Бар дастаи левакан салом мегӯем оя, ҳазор салом ҳоя. Ҳе аз номи ҷавонон салом мегӯем оя, ҳазор салом ҳоя. Не, бачаҳо, анъанавӣ, миллӣ, классикӣ ин дар асл хуб аст, лекин ягон чизи ҷаззобтар, замонавитар лозим аст, замонавитар. Замонавитар мехоҳед? Марамад. Мо духтари ҷавонем, ҳамқадами замонем, ҳозир барои шумо духтариро мехонем. Йоу! Йоу, коу, йоу, йоу! Гӯш ку, бачаи кӯча, агар хоҳӣ хушрӯча, дар донишкада бихон, намонӣ ту бе диплом. Йоу! Йоу, коу, йоу, йоу! Ин буд саломи моён бар маҳфили зарифон, насиҳата гӯш кунед, ай духтарои рэпон. Йоу! Йоу, коу, йоу, йоу! Не, духтаро, саломнома бояд ҳазлу шӯхӣ дошта бошад. Ҳазлу шӯхӣ мехоҳед? Бале. Марҳамат, тамошо кунед. О азизам, о ман ба ту хиёнат накардам охир. Дурӯғ мегӯӣ, шабҳо ба хона дер меоӣ. О дар кор бандам. Э кани исбот кун ки ман ба ту хиёнат мекунам. Ҳозир, ҳозир. Бӯи атри занона мекунам? Не. Ё ягон мӯи сари зани бегона ёфтӣ? Боз ҳам не. Пас чӣ охир? Фаҳмидам. Фаҳмидам, ту ҳамин қадар найрангбоз шудаӣ ки боз ба хона занҳои калро меорӣ. Ҳа, дугонҷон, худо ба шавҳари шумо мӯи сар надодааст? Не, додани буду зард буд, нагирифтем. Э бача, занг зан, занг зан, занг зан, дер шуд, занг зан. Sorry. Do you speak English? Тарсонди, чӣ мега? Ай, чӣ мега? I'm sorry. Do you speak English? Ай sorry. О, ай sorry, ҳарду мо ай sorry. Ай sorry. Шинохтаге. So do you speak English? English? Yes, yes, yes. Really? Good. Great. Windows XP, Chicken, McDonald's, RC Cola. Coca-Cola, his bought nice Cristiano Ronaldo. What? Ай куҷо гирифтӣ? I Sony PlayStation. Гол! So do you speak English or not? Yes, гуфтам ку. Yes, yes, Oh, yes. great, finally. Thanks God. I found someone who speaks English. So can you tell me, please, how can I get to Opera Ballet Theater? Opera Ballet Theater? How can I Опера get there? балет, опера балет Yeah, мега. yeah, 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 sure, yeah. Роҳи опера балет. Ё. Гӯш кун. Мефаҳмонем. Where? Oh my God, idiot. Салом алейкум, ака. Алейкум салом. Забонҳо мера, ака? О бародар, мерем. Чанд сум, ака? 5 сомон дамедем. Ҳай, ака, рафтем. Э бародар, биё иҷа. Иҷа биши. 4 сомон дамебарам та. 4 сомон? О, 4 сомон. Э биё иҷа мерем хидмону хие. Биши иҷа. 3 сомон дамедем ака. 3 сомон? Беҳтарин, ака. Э бародар, иҷа биё. Хе иҷа биё худат. Иҷа биши. 2 сомон дамебарам та. 2 сомон? О, 2 сомон. Беҳтарин. Ҳай, Ака, биё иҷа. Биё иҷа. Биши ака. Як сомон намерем ака. Як сомон. Чӣ хел наз? Э, бародар, иҷа биё. Э, бепул мебарам та. Бепул? Охи, бепул. Ай, кака, рафтем. Намерем. Ака, биё ҷа. Ҷа биё. Биши ҷа, ака, биши. Ма, калторо абги худо айка бирра. Ҷавонони ватан бо ҳам биёен, суруди ишқро бо ҳам сароем. Мисоли пешвои миллати хеш, дари дил пеши фардо вонамоем. Гули ваҳдат дили давлат ҷавонон, дурахши шафқату савлат ҷавонон, дар оғӯши баҳори Тоҷикистон умеди зиндаи миллат ҷавонон. Салому дуруди самимӣ ба шумо ҳозирини гиромӣ, ҳакамони нуктасанҷу нозукбин, ҳаводорони ҳазлу шӯхӣ ва мухлисони дастаи забоншинос. Саломи дӯстию бародарии дастаи забоншиноси Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода, ба дастаи Леваканди Донишгоҳи давлатии Қурғонтепа ба номи Носири Хусрав бо камоли эҳтиром мерасонем. Бигузор ин саҳнаи ҳунар ва маҳфили зарифон боиси иттифоқию дӯстӣ, якдиливу ҳамбастагии ҷавонони Тоҷикистон гардад. Бигузор соли ҷавонон ҷовидону дӯстии мо ҷовидона бошад. Саломи гарму ҷӯшон ва содаву равони дастаи забоншиносро бо ҳам тамошо кардем ва фурсати он расидааст, ки дастаи Левакандро ҷиҳати иҷрои шарти якум ба саҳна даъват кунем. Марҳабо! Дидам, дидам. Чия дидӣ? Э, ҳичи не. Моҳира дидам. Ой, моҳон ба моҳӣ дар кор не, филармония дар кор. Рост! Ой, ако, бинед кани филармония ба расидӣ меонеми. Ҳози ҷони ако. Ва, ӯ духтарака биқа хушрӯе. Кани, кани. Ҳуна дар дуюм месташ. Вай, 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 хушрӯгия бин, вай, лабу лунҷа бин, вай, мӯи сара бин. Э, мурд, вай, бачаи ӯ. Хай, дар тақдири мо наҳанги кар ғалда, чӣ кор кунем? Э? Бачаҳо, э, ин мо аллакай дар филармонияем. И зебогира би, э, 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 иштирокчиҳои гурӯҳи Леваканда не? Э, кани? Ай, ман рафтам. И филармонияра би, э, хушрӯгиша би, даври аввал дай хеле набуд. Эҳе, раҳмат ба ҳамин ташкилкунандагони барномаи маҳфили зарифон, ки барои мо ҷавоно ин қадар заҳмат кашида. Бачо, э, бачо, ман дер накардам. Э, дер карданда дер кардӣ, дамата гир. Оҳо, бачаҳо, мухлисҳои гурӯҳи Леваканда бинена. Ай, мухлисҳо гуфтед, эмурам шумом бае. Ой, ту бо гап задимӣ? О, мардум, ин духтар ҷони ҳамон ба задагӣ. Касе бинад ошиқ мешавад. Ҳози бо кадом ба ошиқ шудагӣ на? Инҷа биё ту духтаре Бас, гап бас, зад. бас, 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 бачо, бас. О мардум дар инҷа ҷамъ шудааст, ки барномаи моро тамошо кунанд. Ҷанги ҷанҷоли шуморо не. Рост. Албатта, азбаски бахши якуми маҳфили зарифон саломнома будааст, бояд мо он саломтии мардум ба. Офарин, офарин. Саломро бо шеър. Чӣ хеле ки мегӯянд? Шоирона салом додан дар Дуруст. шоирона. Оҳ, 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 оҳ. Шоирона бошад, мана ман шоир. Ой, дод, ана шоир Меҳровариён. Салом гӯем Мозиҷон, Бабуриев Носирҷон. Як саломи арзанда ба Муҳсини Муродзода. Боз як саломи дигар ба пайи Мунаввар. Ҳам саломи самимӣ ба тағои Муроди Назар. Офарин! О, барномаи мо ном гирифтааст маҳфили зарифон. Албатта. Камтар шӯхӣ кардем, духтарак ҳам шӯхӣ кард. Мо саломи худро шоирона пешкаши ҳамагон гардондем. Рост. Вақти он расидааст, ки бо савту наво саломи худро пешкаши мухлисон гардонем. Шумо омодаед? Омода! Рафтем! Як, ду, се, бурафтем! Аз гурӯҳи Левакан бари шумо овардем азизон, суруду хандаву як ҷаҳон пар. Сад салом, сад паём овардаем баратон, ҳарифону ҳам мухлисон. Э, раҳмат, раҳмат, духтарако, Сива, раҳмат. сива, сива, сива. Э, акун бас, акун, сива, сива, сива. Сива, сива. Ана чӣ хеле ки шумо дидитон, мо барои барнома озмуни маҳфили зарифон шуда аз худи Ҷумҳурии Чин раққосаҳоя даъват кардем, ки шумо ба фарҳангу санъати мардумии Чина нишон диҳанд. Ана акун навбати фарҳангу санъати тоҷик, якта сабку услуби тоҷикӣ шавад. Бурафтем! Эй аъзои ҳакамон, аз мо салом шуморо. Эй ҷамъиёру дӯстон, аз мо салом шуморо. Шукри шоҳи Чӯраҳмон, пешвои Тоҷикистон. Шукри шоҳи Чӯраҳмон, пешвои Тоҷикистон. Эй пайравони пешво, аз мо салом шуморо. Эй пайравони пешво, аз мо салом шуморо. Ин ҳама озодии сухан, ин ҳама озодии миллати тоҷик, ин гулгулшукуфоии ватан, ин сулҳу ваҳдат, ин нозу неъмат ва истиқлолият бо ташаббус ва заҳматҳои кӣ ба даст омадааст? Албатта, бо ташаббус ва талошу заҳматҳои беандозаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. Ва мо халқи тоҷик шукрона аз он мекунем, ки чунин пешвои муаззам дорем, чунин ватани биҳиштосо дорем ва чунин миллати кӯҳанбунёд дорем ва ифтихор аз он дорем, ки тоҷике мо бо Тоҷикистон зиндаем! Ташаккур ба дастаи Левакан ҷиҳати пешниҳод намудани шарти саломнома, ки дар пирояи зарофату шӯхиҳои ҷавонӣ буд. Ва фурсати он расидааст, ки аз аъзои ҳакамон ба ҳар дуи даста нисбати иҷрои шарти якум баҳоро бо ҳам тамошо кунем. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи забоншинос ҷиҳати пешниҳод намудани шарти якум, яъне саломнома: 5, 4, 4, 5. Хуб, баҳои аъзои ҳакамон Ба дастаи Леваканд ҷиҳати пешниҳод намудани шарти якум, яъне саломнома. 4, 5, 5, 5. Хуб, дӯстони азизу арҷуманд, бо ҳам тамошо намудем баҳои аъзои ҳакамонро ба ҳар дуи даста ва холҳои нишондиҳанда холи некро мемонад ва барои иҷрои шарти дуюм ба саҳна даъват карда мешавад дастаи забоншинос. Марҳабо! Котиба, якта қаҳва. Марҳамат, раис. Дар қабулгоҳ имрӯз одам бисёр аст? Бале, раис. Аз корафтодагон бисёранд. Бигӯ бо навбат даромадан гиранд. Хуб шудааст. Салом, раис. Салом. Марҳамат. Раисҷон, дар ин ҳуҷҷатҳо имзои шумо ҳатман лозим аст ва ҳаққи шумо ҳам дар ин ҷо ҳаст, раисҷон. Ҳаст? Бале, раис. Ҳамон миқдори гуфтагиам? Бале, бале, раисҷон. Хуш. Марҳамат. Раҳмат, раисҷон. Пора ту ҷони ман шавӣ, ришва амони ман шавӣ. Пора ту ҷони ман шавӣ, ришва амони ман шавӣ. Пора шабу рӯзи мани, ришва ҷаҳони ман шавӣ. Пора шабу рӯзи мани, ришва ҷаҳони ман шавӣ. Бо инаш Дубай меравам, инашро мошин мехарам, инаш барои сохтмон, ана инаш ба занакҷон. Пора ту ҷони ман шавӣ, ришва амони ман шавӣ. Пора ту ҷони ман шавӣ, ришва амони ман шавӣ. Боду ҳавоям пораҷон, ҷабру ҷафоям пораҷон. Боду ҳавоям пораҷон, ҷабру ҷафоям пораҷон. Пора нагирам ман агар бесару поям пораҷон. Пора нагирам ман агар бесару поям пораҷон. Бо инаш Дубай меравам, инашро мошин мехарам, инаш барои сохтмон, ана инаш ба занакҷон. Пора ту ҷони ман шавӣ, ришва амони ман шавӣ. Пора ту ҷони ман шавӣ, ришва амони ман шавӣ. Раис, раис, меҳмон омадай, раис. Меҳмон? Бале, меҳмон омадай. Дарояд. Меҳмонои боло, охи, раис. Ин чӣ гап худаш меҳмони боло? О, бигӯ дарояд. Коррупсия! Коррупсия! Пора туро хор кунад, ба ғам гирифтор кунад. Пора туро хор кунад, ба ғам гирифтор кунад. Замона оқибат туро бандиву шармсор кунад. Замона оқибат туро бандиву шармсор кунад. Бо инаш зиндон меравӣ, инашро товон мебарӣ, инаш барои дӯстият хонаат вайрон меравӣ. Пора туро хор кунад, ба ғам гирифтор кунад. Пора туро хор кунад, ба ғам гирифтор Замона оқибат туро бандиву шармсор кунад. Замона оқибат туро бандиву шармсор кунад. Арҷуманд, ташаккур ба дастаи забоншинос ҷиҳати пешниҳод намудани шарти дуюми низомномаи барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон, яъне суруди ҳаҷвӣ. Дӯстони азиз арҷуманд, мавзӯъҳо метавонанд ки мухталиф бошанд ва аъзои дастаҳо дар интихоби мавзӯъ озодона ҳастанд ва ҳар мавзӯе ки пешниҳод мегардад бояд ки дар доираи одобу ахлоқ бошад. Ва барои иҷрои шарти дуюм ба саҳна даъват карда мешавад дастаи Левакант. Мо омадаем ки маҳфил обод шавад, мухлисои қирғании мо шод шавад. Аки ман фаҳмидам ки ҳамин рӯз дастаи Левакант дар филармония маҳфили зарифон доштай. Анака ай ҳами вай чӣ мегӯянд, ноиби ректораш устод Раҷабов ҳамин шав занг зад. Гуфт Боби Файз, биё ҳамин суруди ҳаҷвиро худат бихон ки бете ҳеҷ ви. Ман гуфтам ман барои шумо як суруд не, ҷонма метам, ҷонма. Аки вақт камай. Ман суруд ман ном гузоштам, дар дастаи гул нишони хор мебинам. Ин чӣ маъно дорад? Шукронаи тинҷиву амонию истиқлолият, раҳмат ба пешвои муаззаммон мекунем ки чунин шароитҳоро моро муҳайё кардае. Зиндагӣ мо монанди гулай. Ҳамин хас устод, зиндагӣ монанди гулай. Аммо дар ҷамъияти мо ёфт мешаванд нафарое ки монанди хори гуланд, ки зебоии гула халал мерасонанд. И ҳама қонунҳоро риоя намекунанд, саркашӣ мекунанд. Ана мо одамода дахл дорем. Ана ки ман вақт камакай не ки ҳамин суруд мехонам тезаву мерам. Оҳ, Кароматуллоҷон, бачаам ти? Ай, я бибинам те. Дастакош ҳам қамулоимай ки. Фақат ман ира дар телевизор мебинам. Ҳам қамухлистам ки хушрӯ шида, хушрӯ шида. Акаи Шабоз камера та гирён бикун. Акаи Луқмон микрофон та баланд бикун. Микрофона баланд кади реверша пас кун. Устод Бобоев мусиқӣ та ҷур бикун. Устод Бобоев мусиқӣ та ҷур бикун. Имрӯз мебинам ҷавонони шовгарда дар даст сигару май нӯшида мегарда. Падару модари онҳо бемасъуланд, бехабар аз ҳоли фарзандон мегарда. Оташа бибин, очаша бибин, аҳволша бибин, ҷанҷолша бибин. Эй, нисми шаб шида хабар дорӣ ки писаро ки шода? Шумо надонед? Ман киҷо медонам? Падар шида як бор аҳволи бачатон хабар гиред, намешавад? Гӯш кун занак, гиря накун, ғамш нахӯр. И айби маоту не, и айби маълимошонай. Э, худои қоқшидагӣ. Тарбия душвор шид бори маълим. На айби маълим кунен, на айби таълим кунен. Қонуни масъулията дар оила танзим кунен. Бира фарзандакта тарбия кун, давлат барои ту раҳнамо карда. Тез биҷума, биҷум. Писарони ин замон аз хизмат гурезон, аз тарси хизмат дар хонаҳо шидан пинҳон. Хизмат гурези кори мардонагӣ нест, хизмат ба ватан қарзаи баҳри ҷавонмардон. Аҳвола би, аҳвола би, аҳвола ёда сари ман вайрон. Ассалом хола. Хола, бачаҳо дози хона даромаданд. Гиҷо шиданд? Не, бачам, надидемшон. Э, ай, ба надонед, э. Ба хотири хизмат наравем гуфта, либосҳои занона ба бар карде. Э, мо зан модар шида, дар баробари мардҳо рафта хизмати модар ватанро адо мекунем. Шумо бачаҳо аз чӣ камед? Ай, ба надон. Чичи? Няня. Нана? Няня. О, нана, нана. Нана табуху. Хати Няня. Нана табуху. Хати апаҷонак дусола тай-тай. Хизмат. Хайҷон. Охир рӯз кадом чӣ хеле бихезу. Ана, ана, боби Файз мега ҳеҷ хе бихеза. Бачам э. Насиб када боша, худакта демболо дар час айдри говра мебурорам. Ҳами тайлохи севхра хизмат барени чӣ намекунӣ? Пеш бидро, пеш бидро. Тез биҷон. Имрӯз мебинам камбудии калона, вайрон шидани оилаҳои ҷавона. Э халқи азиз, шумо бар ман бигӯед, ҳалли ин мушкилиро ки медонад? Ота, ман хушрӯем? О, бачам, ту хушрӯй. Барои анами хушрӯгӣ чида, тура даравакак зан додан дар кор. Э, ота, ман зан намегирам. Ман майдаям, ман зиндагиро намефаҳмам. Э, бачаҷон, момад касали вазбинай. Ба ҳами зинда буданаш туи табина. Рост мега, оча. Занак! Лабай, лабай. Ман ба ту гуфтам ку, духтарамонро ба шавҳар медиҳам, тамом. Ой, дадаш, ҳоли мактаби миёнада мехонам. Э, вай мон мактаб боша як тараф, ман ба ту гуфтам шавҳар мекунад, тамом. Дада, ман шавҳар намекунам. Ту дамата гир. Вай як мӯсича модараша ҷигҷиг нишон медиҳад, а ба мана, ҳа? Эй, тутичаи калон. О, ту худат ин қадар шида зиндагиро намефаҳмӣ? Ин гудак айгижо медона. Ана, халқи азиз, вайрон шидани оилаҳои ҷавон да ана меяй ки зиндагида тайёр нестанд. Маҷбурӣ оиладор мекунанд, ислоҳ кунанд. Ислоҳ мекунем. Анака ҳами бачаҳа ки як гапи хуб гуфта, ҳам аҳамияташ додам ки бема ай пеш гап занам. Чӣ гуфтӣ? Хушрӯем гуфтӣ? О, боби. Ту сини очат рафтай. Дар тан мебинам либосҳои хориҷира, фаромӯш кардан либосҳои миллира, тақлид мекунанд ба мардуми бегона, фаромӯш кардан фарҳанги тоҷикира. Аҳвол шабубин, гаштан шабубин, либос шабубин, фарҳанг шабубин. Э, кирмилои хирак. Э, баса, э! А, бобой. Мегум, ягон кас дар поён аст, это гӯшиш кадести. Э, Э, чи селфи. Э, ай сарат мона селфи. Э, чи сари либоса? Ё моцан. Не, ака бачаам фаҳмо, иди таш мода ҳай. Худа чи? Ҳамин либосомон моцай. Ай саракат мона мода де. О, нигоҳ кун. Либоси миллира би. Духтара би ранги севи Файзобод. Сотки. Бачара би ранги мурути Ҳисор. Сотки. Хаишам аму Файзобода қуш. О, шумо мо бояд либоси хумон, фарҳанги хумон, санъату маданияти хумонро муаррифӣ кунем, не ки тақлид ба мардуми бегона. Роз. Донишҷӯем? Мо донишҷӯем. Соз, соз гап за. Донишҷӯем. Ана михе. Се се наки бачаам ки ман ҳами намефурам. Гӯш кун. Ина илоҳи омин. Я дуои зуртон метима. Донишҷӯ, а? Донишҷӯ. Ваъда битен ки ай пага либоси миллӣ дар бар мекунем. Мо ҳар семон мо ҳар семон ваъда метиҳем ки анам хеле либос мепӯшем. Ай пага, ай ҳамин рӯз. Бе, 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 бе. Бобит 70 баромада боша, ҳоле ҳам память конкретно кор мекунам. Гӯш кун. Гӯш даре. Дурӯғгӯра? Дурӯғгӯ ҳар чӣ? Хориҷиш кунан ай донишгоҳ. Хориҷ кунан. Раҷабов, ба инобат бигиш. Амин, Аллоҳ акбар. Бада. Раҳмат бигӯем ба ректори донишгоҳ, ҳастаю марди бо меҳру бо сидқу вафо, тарбия кунад донишҷӯёни худро, дар таълиму тарбия надорад ҳамто. Пешравие мо дорем, ягон кас надорад. Ректоре дорем, ягон донишгоҳ надорад. Ректоре дорем, ягон донишгоҳ надорад. Раҳмат мегӯем ба раёсати донишгоҳ, ба ректори донишгоҳ барои дастгирӣ кардани анами ҷавонҳо дар иштирок барои маҳфили зарифон. Аки бачаам, ман ба умеди шумо шам, зиндагим пеш намерава. Аки зодгоҳ даяту дорем, як дуо. Илоҳи омин. Ҳама каса, ҳама каса. Илоҳи омин. Худоё худовандо, дар Тоҷикистони мо ҳамеша сулҳу суботу якдиливу ягонагӣ боша, дастархоно пур айнозу неъмат боша. Аллоҳ акбар. Аллоҳу акбар. Аки духтаро хона бачаҳо ҳамин мошини бобита як тела кунед. Мошини боби дар қафони ай пеш заводид мешава. Исо! О, рафтем. Ташаккур ба дастаи Левакан ҷиҳати пешниҳод намудани шарти дуюми низомномаи барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон. Бо пешниҳод намудани омилҳои номатлуби ҷомеа, ки коррупсия, ки аз онҳо ба шумор рафта мешавад, дастаи забоншинос мавзӯъро интихоб карданд ва дар шарти дуюми худ ҷой доданд. Ва фурсати он расидааст, ки аъзои ҳакамон ба шарти дуюм, яъне суруди ҳаҷвӣ, ба дастаи забоншинос баҳои худро барои мову шумо инъикос кунанд. Марҳамат. 3, 4, 4, 4. Бо пешниҳоди мавзӯъҳои мухталиф ва мубрами рӯз дастаи Левакан тавонист, ки якчанд мавзӯъҳоро дар суруди ҳаҷвии худ пешниҳод кунад ва аъзои ҳакамон бо ҷамъи мухлисони барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон онро тамошо карданд ва фурсати он расидааст, ки ба дастаи Левакан ҷиҳати иҷрои шарти дуюм, яъне суруди ҳаҷвӣ, баҳои аъзои ҳакамонро бо ҳам тамошо кунем. 4, 5, 5, 4. Бо шуру шавқи ҷавонӣ ва лутфу латифи ҷавонӣ барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон идома дорад ва фурсати он расидааст, ки шарти сеюми онро барои шумо пешниҳод кунем. Шарти сеюм унвон гирифтааст саҳначаи ҳаҷвӣ ва барои иҷрои он дастаи забоншинос ба саҳна даъват мешавад. Э, бовар кунед, не, ҳамин кафи дасти росту ман тахоридестае, ки ҳамин рӯз рӯзи бобарор мешавад чӣ? Мадина? Э, Мадина! Ҳу, лабай, апа, лабай, лабай. Биё ку дар гитваи ношерби. Сози, апа, нағзи. Сози, нағзи, бачам? Нағзим, апа, созим. Ягон кас омада? Э, апа, мебинӣ, пушти дар селаи одамай, апа. Ҳо. Бо мебинӣ, як мансабталаб омадай, апа. Бо мебинӣ, якта гармкунӣ омадай, апа. Бо яктай дига довталаби дига дар қафое. Ҳо, апа. Хай, аки бачам, аки аму клиентҳои ҳаррӯзамонай бугу. Э, апа, ҳамвоан, о. Хай, аки вош ҳамон мансабталаб ша, бира биги биё, бачам. Ҳози, апа, ҳози миём. Бира то ту омаданам мах мах шурӯъ кунам. Биё, апа, ка бигзар, бигзар. Ассалом, апа. Ассалом. Сози, бачам, нағзӣ? Нағзӣ, апа, сози. Мешава, биши ку иҷа. Апа, ҳамин хита ҳамчун фолбин, ҳамчун мушкилкушо дар тамоми шаҳр, берина шаҳр ҳам мешиносанд, апа. Апа, ман ҳамин як мушкилӣ дорам. Ҳамин мушкили маро ҳал кардан метавонӣ, апа? Э, ҳал кардан метавонӣ, мега, э? Э, ҳамин Кристиан Роналдоро мешиносӣ? Унам футболиста? Он ура ягон дастада намегирифтам, бачам. Пеши Э, пеши ма омад, як тумориш додум, бозӣ дар дастаи Реал Мадрид бозӣ мекунам. Эй, эй, ҳоли боз зангм задай барои ту питилои нами бахлашгоҳи қайтарма барои ҳамо ай. Ана аки гап за мушкили та, бачам. Апа, ҳамин 10 сол шида, ки ҳамчун ҷонишин шида кор мекунам. Ҳамин раис дар ҷунум задааст. Ҳам мега, бира зан ма биги банса бар. Бира хишоман ма қишлоқ биёр. Бира бозори ки ба янгата бар биспур. Апа, ҳамин коре ки ки ҳамон вазифаи раиса биги ма дабте, апа, илтимос, апа. Ҳе, бачам, эй. Аки ранги худат ин рӯзо пеши ман бисёр меоянд. Ана аки гӯш ку, ҳози ту ман тура мехонам, бачам. Ту бишиву бо диққат гӯш кун. Хуб. Ёрме, ёрме, дар доларо ҷонме, Нашид мехонаме, доллар агар партоӣ, давом ша мехонаме, доллар агар партоӣ, давом ша мехонаме. Сум! Сум! Доллар, евро, сум! Сум! Бачаат ҳафта шавай тавазвинитие. Апа, ҳамин сурудат ганда зур буд. Я бор дига намехониш? Аблаҳ. Ин суруд неста, ин қасидаай. Ана ака бачаам гӯш кун. Бо диққат гӯш кун бачаам. Чизет мегум ҳамаша сари вақт соат ба соат дақиқа ба дақиқа мерай мекунӣ бачам. Хуб апа. Ана ака бачаам инаи туморака бигӣ қатид бигардон. Инаи ова бигӣ ба раиста бинӯшон. Инаи коғаза бигӣ ҳар саҳар дар пишти даи раиса дуд бите бачаам. Ин корчара бигӣ баллонҳои мошини раиса шикоф кун. Ин сангака бигӣ тирезаи хонаи раиса биза бишкан бачаам. Инаи лавсирхинака бите ба зани раиса ҳар саҳар лавоша ранги лавои ма сирх кина. Инаи вируса бигӣ дар компютери раисат биза бачаам, компютериш ҷо ба ҷо ай кор мемона. Ҳамая меёра кади бачаам, ҳамун раисат вазифаша меёра дар дастат мета. Э, ҳазор раҳмати Хуш калон омадӣ, апа. хуш омадӣ. Э, ҳоли бе, май чека бигӣ уҷа касира битеш худа да ҷавоб бача. Бира. Мадина? Э, Мадина! Лабай, апа. Следующий. Ина, апа. Апа, кадом иш буд апа? Вай дод! Чо кардӣ? Апаҷон. Ҷин дорӣ худат? Не. Аммо апай фолбин худати? Худамам, худам. Э, худо шукр. Апаҷон, бовар ки худат 15 фолбини ки пеши худ омайсам. Ҳамин проблемаи маро ҳал ку апа. Чӣ мушкилӣ дорӣ ту? Апаҷон, бовар ки як духтара ҳамин қад дӯст медорам. Як духтара ҳамин қад дӯст медорам, ҳамин қад мекунам, дилиш мада гарм намешава. Ранги ман хушрӯа? Худо нишоната. Апаҷон, апаҷон, ҳам духтара як баро ки дилиш омада гарм ку, ҳам мая дӯст бидора. Апаҷон, медорӣ бо бадии кор дар чиай? Дар чиай? Ҳамун духтар дӯст медоштаги ман ҳама ранги шумо хеле чизои тиллои ку, ҳам хеле чала, гарданбанд, миёнбанд, ҳама чи мебарам, метум тиллоия мегира, худма мега ки эбригим шемҷа, эбригим шемҷа. Э, ношигрише. Апа, я бало ку, апаҷон, я бало ку дили амура мада гарм ку, апаҷон, ман амура бигирам ку, ширин шавад, шакар шавад, аввалинаш писар шавад, духтар шавад, ай худ шавад. Э, бачам, фарзандон насибат кина ака. Ака бачам, ҳамин ними Тоҷикистонам ман худам як ҷоя кадагиям. Ҳам хела? О. Ман ҳамин тира намекунам ака як ҷоя қатияму. Я бало ку, апа. Ака гӯш ку бачам, ҳамин чизе мегум на кама на зиёд мегирӣ меёрӣ бачам. Фаҳмидӣ? Гӯш ку ба диққат. 5 кило қанди сафед, 5 кило қанди сафед, як линча орд, як линча картошка, як линча пиёз, 5 литр равған, 4 кило гӯшт, чойи қоқ, чойи қоқ обязательно. Чойи қоқ обязательно. Баъд 2 хуруз меёрӣ бачам, як хурузи нару, як хурузи мода. Апа, хуруз барои чӣ дар кора, апа? Хун кардан дар кораи момои ту вазбин ай бачам? Момо, ман намедонам, гуфтагии шумо вазбин ай ха. Майли, апаҷон, як бало мекунам, кӯшиш мекунам, апаҷон, шумо дили амра гарм кунед, ман чизе хоҳам меёрам ту, апа. Ҳамин гуфтагиём ма биёр, нам духтари намтари медав аяқибат. Фаҳмидӣ? Бара. Апа, ҳамин арзколои сафед камта нарехтӣ? Э, барае. Майли. Мадина? Ҷон, апа, ҷон. Следующий. Ина, апа, ҷон. Яки ношигрӣ. Ассалом, апа. Ассалом. Созин, апаҷон? Мешава худ нағзи созӣ? Меша, апаҷоник. Апаҷон, ман мушкили хеле вазнин дорам. Э, оли гӯш ку, ҳамин помада тай Фаберлик гирифтагӣ? Арифлейм, апа. Апаҷон. Гап захай. Шумо медонед, ман довталаб ҳастам. Ҳамин сол бояд ҳатман ки дар донишгоҳ қабул шавам. Аммо бовар кунед, апаҷон, ман ҳамин қадар китобҳоро мехонам, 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 аммо дар сарам ҳеҷ чиз намеғунҷад. Илтимос кӯмак кунед. Э, бачаме, и ака, ин мушкилии ту осон ай. Ҳоли ман як ов дорам, метама чи саволе метам тез тез ҷавоб медиҳӣ. Як дам бе аколи. Камат метам ки ба саводи бад нашай бо. Май. Ана ки ира бигӣ то охир ша бихӯр. Майли, апа. Хита мурда будае таштагира. Ой, ба фикрам ки таъсир кард, апа. Ана ака ман саволат метам бачам тез тез ҷавоб бите. Майлаш. Ду кара ду. Чор. Ҳа, ай? Ҳафт. Э, ҳафт, ҳафт, хато кардам, Ҳафт мебахшед. кара ҳафт. 14. Пойтахти Амрико. География. Нодуруст ҷавоб додӣ ку? Хай, лекин тез тез ҷавоб додам ку. Э, бачат ҳафта шава духтардор. Э, я на хондагӣ ма таъсир карду, на ови сернокам. Э, хай, бачам я усули дига ҳаста яке. Маҷбуре мирам тари бихонем. Майлаш. Ҳоли ядам бес. И асбоб ба бача омада Олмон овардан. Ҳамара дар Аврупо ҳози ҳамтарӣ мехонанд. Ёруме, ёруме, дардоларо ҷонуме, агар китоб нахонӣ, балора намедонӣ, атти батти нуни қоқ, лингой дар роза дар хок, агар китоб нахонӣ, ай донишгоҳ мемонӣ. Ба фикрам ки дар ин гӯша чизе даромаду аз инаш баромад. Не, ака хондагӣ ман намебароя бачам. Аа. Ака гӯш кун. Ака бира чи экзамени дорӣ, чи тести дорӣ, ба баҳои панҷа месупориш бачам. Бира худат дар ҷавоб. Майлаш, Хуш апаҷон омадӣ. раҳмат. Апа, Ҳа, боя мушкилии дигар, апаҷон. Гап зад тез тез мара клиентҳо нигоҳ дорам унҷа. Ҷоник, апа, Чо кадай ҷоникта? ҷоник нест. Ҳозир ҷоники ман дар куҷо бошад? Бо кӣ бошад дар ин ҷо? Чӣ мехӯрда бошад? Намедонам, апаҷон, бовар кунед, ман ҷоникро бениҳоят дӯст медорам. Илтимос, ба ман кӯмак кунед, ҷоникро ёфта диҳед. Ака бачам, и кофтуков касби дуюми май. Э, бо баъзан вақт ҳамин коргарои милисия мара ба ҷои саг мегиранд, кофтуков мебаранд. Гӯш кун, ака бачам. Гӯш кун. Бо диққат гӯш кун. Нама ҷоникта кофтанӣ мерам. Ҳа? Ҳа? Дидимш бачам, дидим ҷоникта. Я бача хиш қаду қомадай. Э, апа. Э, буру ки ҷинс дора, макасинка дора. Э, хишру, э, мен бирмиши. Э, апа. Э, ин ҳами марушкаи бистуди холи даштай омадесай. Э, э. Апа! Ҳа? Ҷоник бача не, ҷоник сагча. Сагча? Ҳа. О, анам бачаи гуфтагим ку ҳамун сагчата гирифта овардесай. Рост? Бира миёраша, ҳо. Ҷоник меояд? Ҳо, бира ба хона та Ура, миёраша. Ҷоник, раҳматик. Э, ношукрите, қариб палёни мекадие. Э, апа, апа, дастгоҳи фармоишита апаҷон овардан. Э, бовар ки, э. Э, корот осон Э, мешава, дилма, апа. э, дилма гирифта ҳамиша лангое. Хай монаша, апа, ина дастгоҳта овардан, ака метонӣ ҳамун чизота ба ҳамӣ бибинӣ. Ака бачам ҳоли ягон кас дига монда? Э, ҳо, апа, монда уҷада яктаи дига. Хай бира биги биёраш. Ҳози, апаҷон. Бира биёраш. Ку биё, ака, бигзар. Салом алейкум, апа. Салом алейкум. Салом алейкум. Созӣ, бача? О, апа, амхам кӯдаки меҷума, апа, мира неска, апа. Аппарати нав омада, неска, апа. Қичқичақ дорӣ? Не, ами кӯдаки ман хеле меҷумба. Ака бачам ира нест карда намешава ба фикриму дига ҷод гузаронда мешава. Ой, набо худат хушбахт бидаӣ. Ой, на дастгоҳи навам овардам. Ай хитояю навай зато. Чикор кунам, апа? Бихе айҷо. Хестагим, апа. Мойра сарада. Хушрумон. Мондам. Ҳозир ина бачам ман ӯра дар дига ҷод мегузаронам. Вале, апа. Ина. Э, апа, чикор кардӣ? Таксиёра ман кадам мегирам, амхе, апа. Э, ина доеқа бисёр нанол, ина дига ҷод мегузаронам. Майли, апа. Ина. Э, апа, чикор кардӣ, апа, амхе рақс кадам мегирам. Э, хай кам-кам ту ёда заказ мегирӣ. Не, узи заказ бисёри бада, не. Хай, э, ина хай дига ҷод мегузарон. Ина. Маълум нест, апа? Сосиди чӣ? Э, пода гузаронда, раҳмат, апаҷон. Майли, майли, хуш омад. Пул шабате ба ҳам даҳани дарда. 40 сол ай фол мебинем, як касоли хима фол надидай. Э, куя хима фол бинам? Э, чӣ мегуфта боша и хима? Ҳа? Э, ношигрӣ те бигӯе. Медидам, ман ҳам хидам мебинам. Э, ман да ҳами бе ҳами тоқиам таъсир мекунам. Фолбин, фолбин ҳам мешиноса ку. Ту фолбини мардумфиреби найрангбоз ҳастӣ. Ту бо ин амалҳоят хонаи чандин касонро сӯхтӣ. Барои ҳамаи ин корҳоят ҷазо мегирӣ, ҷазо мегирӣ, ҷазо мегирӣ. Мадина! Лабай, апа, лабай. Рафтем, бираги омадай. Рафтем, апаҷон, рафтем. Дӯстони азиз арҷуманд, фурсати он расидааст, ки ба саҳна даъват карда бошем дастаи Леваканро ҷиҳати иҷрои шарти сеюм, яъне саҳначаи ҳаҷвӣ. Марҳабо! Дилдор ба ман гуфт: чаро ғамгинӣ? Чун дар банди кадом дилбараки ширинӣ? Чун ҷуну лай лай лай, дилам кабобай. Кароматулло ҷон, сӯзи нағзи, саломатиё, сӯза овакид расид. Мебахшӣ, шум нараса, хушрӯш деси. Рӯз ба рӯз нолаҳои ана ҳами булбул баҳри гулай ку. Ҳамо гула ки нолаи булбула бишнава. Ҳам бачаки ҳамсояра мегӯ, ҳар гоҳе ки ай болои ҳами шиғак нигоҳ мекард, қувватаки дилам биде, қувватаки дилам биде. 3 рӯз шид, не хача, не хабаре. Бо яки очаш заниш надода боша? Чи заниш мета? Иҷа ҳама мардумаро овозаву дарвоза кина, очашура зан бита, бепарво. Ҳол бия, нолаи талхакша мекунам, оли бестин. Азизи дилам Зулайхо, ёри хушгилам Зулайхо, ма хушрӯйма. Мара дар кӯча ҳама Вандам мега, Вандами электрик. Эй, 3 рӯз дар хонаи ма акай Кароматулло фақат сим гузарондаем. Инаи воҳ, ношукрӣ ами, ношукрӣ даврон ами люстроша часпондай, тозра светош дар намегира. Ира я балош мекунем. Оҳ, ношукриҳои кори асое, ҳамун сима ҳуй мондай, ҳозир мезана ягон каса свет бори бо ами. Ҷумабой, ин сим куҷо рафта яка? Ин сима кофтан дар кор, куҷо рафтагиай ин сим? Ини та гузашта ҳавли Кароматулло қати, ини та, инаи та донишкадаи забонҳо қати гузаштай, инаи та омаде мен бурум дар ин симе. Ҳамин сима дидам, чӣ хеле ки ҳамин дилам кор дод рума. Ин сим рост трансформатор рафтае. Ассалому алайкум, мурғови овӣ. Ва алайкат барсалом, лайлаки бедум. Булбулай, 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 ягон гапи бадиш мада намегзара. Булбулай, чӣ хеле духтари хола. Мешава, раҳмат. Ба хабаргириҳои шумо гашт. Ваҳ, ов кадимае иҷа бия. Уста, шаҳр бедарвоза нест, шаҳр дарвоза дора, дарвоза қилифча дора. Вай, Ҷумабой, қулфчи дарвозата канда дароде. Эҷа биё. Намиё. Биё. Намиё. Биё, ҳеч канеста, биё. Оча. Бо чӣ шид? Ҳама тинҷай, наё. Чо кадай? Шумо наёин дига пеши ман. Бо чуа? Ҳама мардум маро овозаву дарвоза кадиста. Ин мардум бекора, ҳарчи овоза кардан мегиранд. Марам овоза кардиян, ки как будто прическаша даҳкошона ҳус мекунам. Ман худам қанҷои хади мекунам ира. Майли, майли, ҳамаш и бегаҳ бачаи холам хостгорӣ меояд. Очай ту кор дига надора? Тура дидаву дониста даҳани гирида мемонанд. Никоҳи хештаворӣ мумкин нест. Гуфтумаш, гӯшам намекунад, ҷон. Ҷумъабой, сади роҳи туй мешавад. Метонӣ. Ҷумъабой, Ҷумъабой, тамоми умра дар дуруни трансформатор гузарондагиай, намемона арӯз шаҳидиз бита. Сади роҳи туй мешавад. Метонӣ. Э, ман барои ту ҳама корро мекунам. Мебинем. Тамом, ҳамин бегаҳ интизор шав. Э, шумо мара дӯст медоред? Ҳам қа дӯстут медорам, ки 3 рӯз хабарам нагирифтем. Командировка будӣ. Ҳамин шиға ку бикан барои ман. Ҳамин шиға? Э, ман барои ту кор мекунам, ин шиғ чай. Ку. Ита ба қувват эй. Гаранг агиҷо медана ин шиғ пластмассия. Безор шидим ҳам зиндагӣ. Рӯзи дар рӯз пӯшок бушу, авқот ку, хамир ку. Чӣ фикр кардем, ман зана метарсуму? Наметарсум. Ам яч бигӯ, ята мезанам, тамом. Э, чия? Чӣ гуфтӣ? Чия? Ҳечи не, занак. Ҳамин қати барси гап зестабдум, хита таъриф кардесам. Ҳам вақте қати хида зиндагӣ мекунам ку, зиндагӣ ҳам қаширин мегзара, ки ҳеҷ маззаша намефаҳмӣ. Э, ҳо, яъни чор дона либоса нашуштаи, а? Э, не, занак, ино буд кардам, авқот кунӣ рафтесам. Э, и авқот кунита як тараф мо. Бира курпачора парто. Теска. Ҷога парто? Курпача. Намефаҳмӣ? Теска. Курпача. Ҳо, курпача. Фаҳмидӣ? Чандта парто? Бира парто мегум, хоҳарам хостгорӣ мия. Е? Занак, айнаво парто. Ҳо, буда гуфтум. Ҳай? Ина, ина хатчон занг задесян. Алло. Хоҳарҷоне, расидӣ? Омадӣ? Майли, майли, хайр, хайр, майли. Ҳо, биёян, биёян. Апаҷон! Язна! Эй! Ҷа биё. Ҳамин шафарам. Боҷа! Ой! Э, боҷа! Сарат пачақ шидай! Иха карсони калон дар сари ту ҳам на сари ту ҳам пачақ мешава охи. Биё, боҷа, исеваби, ангураби, ҳам қахшам ба маза. Э! Чӯя дам кунам? Ҳозир таваққам барам. Аҷаб замона, мардак аз занак тарсада. Э! Э! Э, бра! Э, нагу, даврона ёрдам кунам. Ҳе, хоҳарҷоне, неки ҳами язнама хушро тарбия кадаем. То нистаи. Апай ҷони ҷигар, хоҳари киюм, хоҳари ки? Ай худат ёд гирифтам. Э, апа, сари мақсад бирем, гапа дароз накунем. Ҳами духтарак тайку хостгорӣ омадам. Э, апаҷоне, ҳами як духтар буда. Э, боҷону дил, боҷону дил. Надиҳем то на. Боҷа, корои чорводориро гап зан, чорводориро. Э, боҷа, ҳама нақд, вале ҳар як қишқора ҳанами қадари думба дора. А, на. Э, чӣ мегӯй ту? Чӣ мегӯй? Хола баба. Холат баба? Бача миси биши. Бача ми авлоди шумо ку. Ҳамаш бабай. Э, офарини ман язна. 45 сола қади бабаи калонӣ зиндагӣ дорам. 25 сола қади бабаи майда ки ман зиндагӣ дорам. Офарини язна. Э, ҷиян, вале калон шаку там бабача. Се баҷон ди бачаҷон хема нига. Ма. Я! Эй, мегум ҳами сева? Ҷиянакам намехра, ҳайфш мекунӣ, о. Мегум, се бӯи хушрӯ доштай. Ами ҳавли хидмана, э? Хушрӯ хушина мемонамаш, мемонамаш. Давронбой! О, Давронбой! Биём чуем. Э, э. Ма тура чанд бор гуфтам, ки ҳамин меҳмонои мардакӣ ки омад, сар кор нагир. Теска биши ҷода. Занахта файра доштам. Анам хе. Ассалому алайкум, ҳамсояҳо, тинҷиай? Ҳо, тинҷи, тинҷи. Ҳамин духтара куда хостгорӣ омада. Э, ҳамсояҷоне, инами хоҳарам, хоҳарам хостгорӣ омада. Чӣ? Хоҳарат? Э, шумо намедонед, ки никоҳи хештворӣ манай. Агар ай фикртон нагардед, ай болотон шикоят мекунам. Эй ҳамсояҷоне, ин корҳои нолозим чӣ лозим? Э як духтара додумат биги барашм. Э хоҳарҷон, духтар ман надодумат. Чи ай? Чӣ мегӯй? Духтар ман надодумат. И ба умеди хашу табори дидаву дониста, ту мара таи бало мемоним. Э апае, ту хиёл кардӣ духтакам айна толора бипури духта. Бо Занак! мегирам. Ҳоли бест! Ман ҳамин тира гуфта будам ки хона меапайду хозгорӣ нарем. Ин обрӯмон як тинши. Мерам ма, мерам ма, мерам. Э! Куҷо? Ҳичи. Мегӯм, касони овардагӣ мо намегирем, хона мерем. О карсони овардагӣ дау тарафай. Э боҷа, ман ира бигирам карсонат вазбина. Э апа, э, ту хиёл кардӣ як қафои бачам духтакамай? Э, мегирам бо яктай дигаша. Э, агар як бор дига помада хонат мондум ку, э рум сафед. Э, аку пурти худадак. Э, ҳамсояҷона, э, ҳамин духтаракам мактаби миёнада мехона. Ҳамин мактаба ки хатм кард, э, ба бием баренишм. Ҳамсояҷон, вай писарчи монам саросимане. Нав донишгоҳи Носири Хусрава факултети информатика тамом кардагӣ. Насиб бошад, як соли дига хизмати ҳарбиам мекунаду тӯи тибқи қонун карда кел намегирем. Ҳа, нағз, нағз, ҳамсоя. Раҳмат, раҳмат, дурафтем акун. Э, ҳамсоя. Э, чӣ гап? Куҷо? Тӯй хат оли тӯй хат. Мардак, тӯй хат. Тӯй хат. О, тез. Ду табуқа, чор та қушқор, ду қопчор, ду қопча брин, ду қопча шакар, 50 кило руған, ду пар наски, ду пар калуш, ду пар туфли, ду пар Ой, сиди, сиди, мӯза. сиди, ҳамсоя. Ам мобайл маша ду та белу, як та зоғнулам қӯш кунем. Э, ҳазор раҳмат, ҳамсоя. Фикри манам кардед, а? Не, қаври ҳарта кандам ба. Ө, шумо а қонун хабардор неми, а? А қонун хабардор неми? Ҳар рӯз радио ба гуфтсоз, телевизор ба нишон додсоз ки қонун қабул шудагӣ, танзиму анъана ба ҷашну маросимҳо. Мана бо навакак тағйиру иловаҳо кардам вай ба, ҳа. Мана дур намерим. Она вай дӯсти ман ай ку? Олтибой, Олтибой. Духтараш Ойдуноя нав ба шавҳар дод. Рӯзи тӯй ба ӯ хӯроки дуюма дегаша аз дуруни оғил бировардам. Ӯ 12 000 сомонӣ ҷарима кардам. Хуб кардам вая. Ӯ мардум, ҳамин қонуни танзим барои пешрафи зиндагии мову шумо. Чӣ дар кунам хе корҳои нолозима? Ҳамсояҷон, рост, рост. Ина, тамом, дарондумаш. Рост. Ака ҳамсояҷоне, як ду тет. Аку мо авлодан электрик. Якта дои электрикӣ метиҳам аку. Омин. Худо ду фаз як фаз шавад. Як фаз трансформатор шавад. Трансформатор сониш ба қувваш зиёд шуда, лампочкачаҳо милмил карда да гирифтан гиранд. Аллоҳу акбар. Раҳмат, раҳмат. Хуш омадам. Хуш омадем. Хуш Хуш омадам. омадем. Хуш омадам. Хуш Туй. омадам. Туй, на, ина. Чӣ? Чӣ, чӣ, чӣ гуфтӣ, чӣ? Чӣ? Туй. Туй. О, боқӣ монда либосҳоро кӣ мешӯяд? Тез пеш бидро. А, сева, худам ки ман мешу. Ҷумъагул! Дигаришан. Идигул! Эй, Идигул! Ҳа. Эҷа биё. Э, дар ин шаби чӣ мековӣ? Пеши ту омадам. Сагои қишлоқ нагазидан. Э, дав кӯчае ки очае тез мекунанд, дав кӯча саг намекарда. Намиём. Эй, шӯхӣ кардам, шӯхӣ кардам. Эй, Идигул! Ҳа! Ай дур ҳам хушрӯи, ай пеш. Чо када ай пеш? Э, хушрӯтаре. Ахир кори кардагитон накаде, на? Идибой барои ту ҷонша мета. Фаҳмидум. Хизмат мерӣ? Хай нарам. Не бире. Хизмат кардан дар ку. Хизмат ба ватан қарз мода. Хай бире, хизмат бире. Ту интизор ша мара. Ман шуморо ёд мекунам. Ман туро ҳам хаёл мекунам ки Ҳар гоҳе ки маро ёд мекунӣ, ҳамин румолчаро бу бикаш. Бӯи ман мекунам. Майли, майли. Аҳ, дар буд бумирме, дар ҳақиқатан бӯи ту мекарда. Ина. Дар ягон ҷои боварӣ ба ҷош кун. Болои дилда мемонам ша. Бо дембило мара бу накашам. Ягон касам надоре ра бихафа. Хайли, хай. Интизор ша. Интизору. Майли. Ҳамин ҷош ҳам хала меяки. Идигул! Ҷумабу! Э, нашидаиста иҷа биё. Диди? Хизмат нарафтам, тура уч када наметонам. Ана ай хизмат миём, буқача мешам, уч мекунам. Э бачо, зури кадоми нареса, хизмат бира ранги ма буқача шам, биё биё уч кун. Хай! Хуб, баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи забоншинос ҷиҳати пешниҳод намудани шарти сеюм, яъне саҳначаи ҳаҷвӣ. 4, 4, 3, 5. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи Левакан ҷиҳати иҷрои шарти сеюм, яъне саҳначаи ҳаҷвӣ. 4, 5, 3, 4. Хотиррасон мекунем, ки даври дуюми барномаозмуни телевизионии маҳфили Зарифон аст. Дар даври дуюм низомнома дар иҷрои шартҳо тағйир наёфтааст ва шарти чорум ба мисли даври аввал саволнома аст ва барои иҷрои он ҳар дуи даста ба саҳна даъват карда мешавад. Ҳар дуи даста таваҷҷӯҳ кунед. Ин шарти чорум дар даври дуюми барномаозмуни телевизионии маҳфили Зарифон аст. Ин шарт аз шартҳои дигаре, ки дар низомнома дарҷ гардидааст, тафовут дорад, яъне зиракии шумо, доноии шумо, бо зарофати шумо дар ҳамин шарт инъикос мегардад ва хотиррасон мекунем, ки шумо бояд ба дастаи рақиб се саволе пешниҳод кунед. Дар натиҷаи ҷавоб гардонидан ҷавоби шумо низ ба мо баён мегардад ва аъзои ҳакамон ба саволгузории шумо ва ҷавоби шумо вазифадор ҳастанд, ки баҳо пешниҳод кунанд. Саволҳои пешниҳодшаванда дорои хусусияти зарофат бошад, ба таҳқири даста ва ҷомеа равона набошад, дар доираи меъёрҳои ахлоқ бошад. Хуб, бозӣ шурӯъ мегардад аз саволи якуми дастаи забоншинос. Марҳамат, саволи худро пешниҳод кунед. Дар сурате ки савол пешниҳод мегардад, дастае ки бояд посух пешниҳод кунад, имконият доранд, ки дар доираи як дақиқа саволи пешниҳодшавандаро муҳокима кунанд. Пас аз муҳокимаи даста савол такрор мегардад ва ҷавоби шуморо мо қабул мекунем. Марҳамат. Саволи аввали дастаи забоншинос чунин аст. Лутфан бигӯед, дарахт барои чӣ лозим аст? Хуб, аз ишораи даста ба мо маълум мегардад, ки аллакай омода ҳастанд посухи худро пешниҳод кунанд ва тибқи ваъда бояд як маротибаи дигар саволи дастаи забоншинос такрор карда шавад. Марҳамат. Саволро такрор мекунам. Дарахт барои чӣ лозим аст? Ташаккури зиёд. Рости гап, вақте мо боғи Ирам рафтем, ҳамин саволи шумо мо ҳамҷо бояд омад. Дарахт барои чӣ лозим аст? Ҳамҷо дарахт ҳаст барои бахт. Лата мебандем духтаракоку. Дарахт барои қувватбахшанда. Дарахти қувватбахшанда бо лата барои қувват. Ака мада ҳеҷ фоида намекунад, қувватам намебахшам адаку, тани туш мода. Баъд дарахт барои бахт, барои тахт, барои қувватбахшанда, барои баъзе одамои майнӯш соябахшанда. Ҷавоби хуб, беҳтарин. Акнун бошад варианти дастаи забоншиносро гӯш мекунем. Саволро такрор мекунам. Дарахт барои чӣ лозим аст? Ҳамин сояк дабестам. Э хайрият, ки ҳами гово намепарад. Ҳоло бошад варианти дуюми дастаи забоншиносро гӯш мекунем. Саволро такрор мекунам. Дарахт барои чӣ лозим аст? Барои пинҳон шудани кормандони БДА. Дар даври якуми барномаозмуни телевизионии маҳфили Зарифон вақте мо мухлисӣ омадем, дар дуюм мошина шидагӣ будем, аз ҷониби шумо як савол шуда буд. Вақте инсон чашмашро мепӯшад, чиро мебинад? Ва фикрам ҳам хел будан савол. Ҳамун ҷай духтараки шумо баромад, гуфт туй, хостгорҳо, озхол, ҳамун духтарак дар мобайни шумо ҳаст? Вай шу кард, мутаассифона. Ана ҳамун саволи мо махсус барои ҳамон кас буда. Ҳамин як чи тӯйҳои замонавӣ, вақте тӯй меравем, домодҳо дар назди арӯсҳо рақс мекунаду арӯсҳо бошад салом медиҳанд. Барои чӣ? Савол фаҳмо? Вақте тӯй арӯс салом метаду домод бошад рақс мекунад. Барои чӣ? Вақте ки барои дастаи забоншинос ҷудо карда буд, ба интиҳо мерасад ва аз дастаи Левакан хоҳиш карда мешавад, ки саволи якуми худро такрор кунанд. Марҳамат. Дар тӯйҳои замонавӣ барои чӣ арӯс салом медиҳаду домодҳо рақс мекунанд? Барое ки домод медонад, ки охирон рӯзи хурсандиша. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Одамое ки зан гирифтагиро нағз медонанд. Барои он ки рақс мекунад арӯсо, зан, мардум, шумо бало, шумо қати сарбасаршна қиин. Шумо вақте нигоҳ кунед, барои чи арӯс рақс мекунад? Рақс кардан гиред, пагаҳ шумо менавозиду ман рақс мекунам, тамом. Ташаккур барои саволу барои посух ва инак саволи дуюми дастаи забоншиносро бо ҳам мешунавем. Марҳамат. Саволи дастаи забоншинос чунин аст: зиндагӣ пастиву баландӣ дорад, яъне чӣ? Барои муҳокима кардани дастаи Левакан ҷудо карда буд, ба интиҳо мерасад ва аз дастаи забоншинос хоҳиш мекунем, ки як маротиба дигар такрор кунанд саволи худро. Зиндагӣ пастиву баландӣ дорад, яъне чӣ? Як дақиқа мумкин аст шуморо? Анами зиндагӣ пастӣ дораду баландӣ. Хай, қонун табиат, мо ушда кор надорем. Ташаккур, посухи олӣ. Акнун варианти дастаи забоншинос: зиндагӣ пастиву баландӣ дорад. Гирифтӣ? Тоқат ку, ҷоник. Ташаккур ба дастаи забоншинос ҷиҳати пешниҳод намудани саволи дуюм ва инак биёед бо ҳам мешунавем саволи дуюми дастаи Леваканро. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Саволи мо тааллуқ дорад ба хосгорӣ дар минтақаҳои ҷумҳурӣ. Дар вилояти Хатлон аслан хосгорӣ чунин мешавад. Марҳамат. Ҳе-ҳей, дӯсти азиз, дӯсти азиз, салом, салом. Ассалому алайкум. Аҳвол хуб, ҳама тинҷ. Кадом шамоло парон шуморо, а? Дӯсти азиз, рости гап, шунидем, ки духтарчаат ба воя расидааст. Писарчаи ман ҳам бошад ба воя расидааст. Мехоҳам, ки дӯстиамро боз ҳам бақувваттар гардонем. Хело хуб, хело хуб. Худо бахташонро тиҳад. Омин. Омин. Худо бахташонро тиҳад. Аллоҳу акбар. Ин дар вилояти Хатлон буд чунин хосгорӣ. Дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон медонед чӣ гуна мешавад? Ҳамин ба телефон: алло, духтар адама Душанбе хонданӣ рафт, писари ман дид, маъқул шуд, мо ҳафтаи дигар тӯй розӣ. Ничего подобно, барои ду ҷуд мо розӣ. Вале мо тӯй иштирок карда наметонем, раҳ ях. Ничего подобно, ғам нахӯред, соли дигар медови мо сидқичун мераванд. Бадахшон. Анакнун Хостгорӣ дар вилояти Суғд чӣ гуна мешавад? Хуб. Инак фурсате ки барои дастаи забоншинос барои муҳокима кардани саволи дуюми дастаи Левакан ҷудо гардида буд ба интиҳо мерасад ва аз дастаи Левакан хоҳиш карда мешавад, ки як маротибаи дигар саволро такрор кунанд. Хостгорӣ дар вилояти Хатлон дидем чӣ гуна мешавад, дар вилояти Бадахшон шунидем чӣ хеле мешавад, дар вилояти Суғд чӣ гуна мешавад? Ин мо хостгоро. Чизо касосед ино? Намекушод ми? Аҳ, созе, ки дар кор? Духтаратона митед ми? Ташаккури зиёд. Агар чунин мешуд, бисёр хуб мешуд. Мо тоҷикон мардуми фарҳангдӯсту санъатдӯст ҳастем. Ассалому алайкум, акоҷон. Ва алайкум вассалом. Созми, назми. Отибои назми шумо тинҷ. Мешад, худо. Аш шунидем хони шумо ба якта гул. Ҳа. Хони мо ба якта булбули девона. Аҳа. Чӣ мешуд, ки ҳамун гула хати булбул якта кунем, якта боғча шаваду мевачаҳо пайдо шавад? А. Хотири ҳамун боғу мевачаҳош майли мо розӣ ҳа. Гарди мевачаҳош ба. Раҳмат, рафтем. Худо ҳосилаша тиҳад. Ташаккур. Инак биёед бо ҳам мешунавем саволи сеюми дастаи забоншиносро. Марҳамат. Саволи навбатии дастаи забоншинос чунин аст. Агар борон борад, чӣ ҳодиса рух медиҳад? Саволро такрор мекунам. Агар борон борад, чӣ ҳодиса рух медиҳад? Хуб, аз ишораи дастаи Левакан ба мо маълум мегардад, ки метавонанд, ки посухи худро пешниҳод кунанд, ҳарчанд ки як дақиқа сипарӣ нашудааст ва аз дастаи забоншинос хоҳиш мекунем, ки як маротибаи дигар саволи сеюми худро такрор кунанд. Хуб, савол чунин буд. Агар борон борад, чӣ ҳодиса рух медиҳад? Ташаккури зиёд. Агар борон борад, аввал замин тар мешавад, баъд аз он замин лой мешавад, баъд аз ин баъзе духтароя рӯёшон лой мешавад ва баъд аз ин аз ҳама муҳимаш ошиқҳо ба нағз мешаванд. Ошиқон? Дар зери як чатр ошиқҳо ҷуфт мешаванд. Офарин, ҷавоби хуб. Акнун ҷавоби дастаи забоншиносро мешунавем. Саволро такрор мекунам. Агар борон борад, чӣ ҳодиса рух медиҳад? Марҳамат. Борон дар Амрико. Oh yeah. It's rain. No, it's борон. Борон дар Русия. О, дождь, дождь, беги, беги. Дождь. Борон дар Тоҷикистон. Гуфтам, а, вай оши наҳор. И борон бор. Эхе. Моя намешавад, ман када оши наҳор мерем, гуфтем, ми мерем. Саволи сеюми дастаи Леваканро бо ҳам мешунавем. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Бо диққат бошед. Ду дӯст дар кӯча сайру гашт мекунанд. Яке оиладор, соҳиби фарзанд, дигаре оиладор нест. Ва дар ҳамин ҳолат як гудак дада гуфта мегузарад. Ҳамин дӯст сини дӯсти дигараш мегарда, мегӯяд, ки ҳамин гудак да ҳамин қақизиқ дорум, кай ма гудакдор мешида бошум? Дӯст дар ҷавобаш чӣ мегӯяд? Аз дастаи Левакан хоҳиш карда мешавад, ки саволи сеюми худро як бори дигар такрор кунанд. Ду дӯст дар кӯча сайру гашт карда истоданд. Як кӯдак дар ҳамин ҳолат дада гуфта мегузарад. Яке дӯст мегӯяд, ки ман ба фарзанд қизиқ дорум, завқ дорум, мехоҳам фарзанддор шавам, чӣ кор кунам? Дӯсташ дар ҷавоб чӣ мегӯяд? Бародарҷон, ту аҳди қад накун. Дада! Фарзанд О, мешавӣ. Дада! Дада! Ёфтам шумо, дада! Ай, ба орзум расидим чӣ? Иброҳим! Дада! Дада! Иброҳим! Намур, илтимос. Намур, маҳфили зарифон идома дорад. Иброҳим! Намур! Манучер. Намур! Об, ман намурдам. Об биёр, об! Об. Об, об, об! Об! И хеле не. Арсикола биёр. Э ҷура, и ободира би. Бародар, ман як орзу дорам. Кай ман ҳамин хел фарзанддор мешида бошаму фарзандам маро дадаҷон гуфта тарафи ман бида. Ҷураҷон, гӯш кун. Барои фарзанддор шидан аввал зан гирифтан дар кор. Ҳа, занам мегирам. Барои зан гирифтан пул дар кор. Пул? Барои пул кор кардан дар кор. Кор мекунам? О, барои кор кардан аввал кора кофтан дар кор. Барои Мекобам, кора кофтан кора ёфтан дар кор. Меёбам. Барои кора ёфтан вақт дар кор. Вақтам меёбам. Барои вақт ақл дар кор. Ақл. Бародар, чанд фарзанд дорӣ ту? Ман дута. Ҳа, ай иқа заҳмат ая чаман ба те? Майлеш. Хуб, ташаккур ба ҳар дуи даста. Воқеан саволҳои пешниҳодшаванда дорои хусусиятҳои зарофат буданд, ҳам посухҳо дорои хусусиятҳои зарофат буданд ва аз чӣ гуна қабул кардани мардуми толор маълум гардид, ки шумо ба ҳадафи худ расидед ё не. Чун озмун аст ва аъзои ҳакамон иштирок доранд, мо бояд ки баҳогузории онҳоро тамошо кунем ва барои шумо иҷоза дода мешавад, ки барои омодагӣ дидан ба шартҳои навбатӣ ба ҷойҳои худ гузаред. Марҳамат, ташаккур ба шумо. Ибтидо мегардад баҳогузорӣ аз дастаи забоншинос. Марҳамат. 4, 4, 5, 5. Фурсати он расидааст, ки баҳои навбатиро барои шарти иҷрои чорум, яъне саволнома, ба дастаи Левакан аз ҷониби аъзои ҳакамон пешниҳод гардад. 4, 5, 4, 4. Барнома идома дорад. Дар пеш як шарти дигар меистад ва ҳар дуи даста барои ҷамъбаст гардидани бозии имрӯза дар шарти навбатӣ бояд ҷидду ҷаҳд карда бошанд ва ҳунару маҳорате, ки доранд, ба мо инъикос кунанд ва бо ишғоли баҳои баландтарин дар барномаи имрӯза ғолиб гарданд. Дӯстони азизу арҷуманд, фурсати он расидааст, ки шарти панҷумро барои шумо пешниҳод кунем ва он унвон гирифтааст тақлид. Иҷро мекунад дастаи забоншинос. Бахши навбатии озмун тақлидкорӣ аст ва мо намехоҳем, ки ба иззати нафси ягон сароянда бирасем ва ҳатто ба иззати нафси ҳайвоне, ки тақлидаш мекунанд. Хуб, мавзӯеро, ки мо интихоб кардем, маъмултарин барномаи телевизионии Россия «Пусть говорят». Хуб, салом, салом, бинандагони гиромӣ, Андарбек Шомалақ ҳастам. Қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо Насриддин мебошад. Вале меҳмони мо, меҳмони чинии мо даъво аз он мекунад, ки ӯ Насриддин набуда, балки Янцинцин мебошад. Дӯстони азиз, то охири барнома имрӯз мо бояд муайян созем, ки Насриддин Янцинцин аст ё ин ки Янцинцин Насриддин. Хуб, дӯстони азиз, равона мешавем ба тарафи Янцинцин. Хуб, Насриддин, ту имрӯз яке аз муваффақтарин соҳибкорони ҷаҳон ба шумор меравӣ. Умуман хона, пул, мошин, ҳама чизро дороӣ. Ба фикри ту пайдо кардани падар барои ту ин муҳим аст? Гӯш куне, ман ҳозир ҳама чӣ дорум. Пул, мол, хона, 15-30 мошин. Ором, ором, зал ором, зал ором, ором бошед, марҳамат. Лекин хеле ки охирон вақто ята занг мезанам, мега отатам, яти дигар занг мезанам, мега моматам. Лекин хеле ки ман бояд падар ма биёвам. Хуб, мо умедворем ки то охири барнома падари худро хоҳӣ ёфт. Инак дӯстони азиз, қаҳрамони дигари барномаи мо ки ӯ низ даъвогар аз он аст ки Насриддин писари ӯст, муроҷиат мекунем. Хуб, салом алайкум. Салом алайкум. Хуб, бигӯед ки шумо бо кадом далел гуфта метавонед ки яъне ки Насриддин писари шумост? Аҷоиб гап мезанида. Ҳамин одам бачаи хиша намешиноса. Як бор нигоҳш кунед чӣ хел адамонандай. О, бо биниша намегӯй. Ранги бини ма, бо гӯшоша бин, гӯшоша чӣ хел адамонандай. Бо бурутоша бин, да бурутош ҷон ме, бурутоша бин, чӣ хел монандай. Хуб, қаҳрамони дигари барномаи мо ки ӯ низ даъвогар аз он аст ки Насриддин писари ӯст. Буш Насриддин, тада минзу Ян Чин-Чин. Ян Чин, Ян Чин-Чин писари ӯст, ҷаноби Чин-Чин-Ян мебошад. Таҷаҳо! Марҳамат устод, фикру андешаи шумо назар ба ин мавзӯъ? Таам аҷоиб одами. Уш мега бачаи ман, иш бачаи ман. Ман якҷо медонам бача кия. Дидяни одам пулдора ҳамаш бачаш гирифтия. Нами ма дамонандай, ба ман бигӯ бачаи ман. Хуб, инҷо як савол дигар монд. Модоме ки шумо гуфтед ки Насриддин писари шумо, барои чӣ қади шумо баланд асту қади Насриддин паст? Охи, қадаш паст будан як таърих дорад. Таърих дорад? Чӣ гуна таърих дорад? И бахшиш. Ами вақти кӯдакишда ман кам-кам ҳаяҷон да меафтам да хел. Болои сарашда як лимча сементу 20 дона хиш ғалтидагӣ буд, барои ҳамон дигар қадаш надавид. Фаҳмо. Хуб, ҷаноби Цинцинян, шумо бо кадом далел гуфта метавонед ки яъне ки Насриддин писари шумост? 你自己看他，他的脸，他的头发，他的眼睛跟我的一模一样。你说啥呀？ Хуб, аз гуфтаи шумо ба мо ҳеҷ чиз маълум нашуд. Аз ин хотир ба саҳна тарҷумонро даъват мекунем. Марҳамат. Хуб, салом алайкум. Салом алайкум. Ба ҷаноби Цинцинян бифаҳмонед ки бо кадом далел гуфта метавонанд ки Ян Цинцин писари онҳост? Ҷаноби Цинцинян, шумо бо кадом далел гуфта метавонед ки Ян Цинцин писари шумост? 那个啥，我要他的小时候的一个照片，翻译金娜那个照片。 Лабай. Чӣ мегӯянд? Нафаҳмидам. Мегӯяд як расмаш ҳаст, биёрам. Расми кӣ? Расми Ян Цинцин. Расми Ян Цинцин. Марҳамат дӯстони азиз, расми Ян Цинцин ба студия. Бес, бес. Чӣ ту ба ҳамин сурат исбот кардӣ ки ҳамин Насриддин бачаи той? Ҳо, бача сай на, бача сай. Не, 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 мо ҳам сурат дорем. Биёр сурата. Расм доред? Бале. Расм биёр. Биёр. Хуб, дӯстони азиз, як лаҳза, як лаҳза. Барои ту баҳс рафтест. Ина бин чӣ хел монандай. О, гуфтум ку вақти сохтмонда болои сарашда як лимча сементу 20 дона ғиш ғалтидагӣ буд. И ҳамун вақтай, нигоҳ ки ина. Дидӣ? 你说啥呀？你看他的脸跟我的一模一样。你说啥呀？他是我的儿子。过来。 Не, вай бачаи ман охи Насриддин. Дӯстони азиз, шумо ҳам ором бошед. Илтимос, илтимос, шинед. Ашк. Ойна. Биё. Монда чашмам. Вай бачаи ман охи. Ором. Ором бошед. Ором, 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 ором бошед. Шинед. Шинед баромад. Шинед. Инҷа хонаи падару модари ману шумо нест ки ҷанг кунед. Ба ин баҳс танҳо натиҷаи ташхиси тиббии ДНК нуқта гузошта метавонад. Аз ин хотир ба саҳна корманди ташхиси тиббии ДНК-ро даъват мекунем. Марҳамат. Хуб, дӯстони азиз, бисёр ҳам лаҳзаҳои ҳассос ҳастанд. Пас аз чанд лаҳза ки будани падари Насриддин муайян мешавад, мо ҳам халос мешавем. Ян Цинцин, чӣ хеле ки ба ту ваъда дода будем, фурсат фаро расида истодааст. Пас аз чанд лаҳза падаратро меёбӣ ва инак натиҷаи ташхиси тиббии ДНК муайян гардид. Марҳамат. Ташаккури зиёд, ҳамшира. Бачаи худ маёхӣ. Хуб, биё, инҷо биё, Насриддин. Фурсат фаро расид. Фурсат фаро расид. Ин ҳам бошад натиҷаи ташхиси тиббии ДНК. Ин ҳам бошад расми падаратон. Падар! Куҷо? Падарҷон! Дӯстони азиз, бо шумо будам Андарбек Шомалақов. То барномаҳои оянда худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Ташаккури зиёд ба дастаи забоншинос ҷиҳати пешниҳод намудани шарти тақлид ва фурсати он расидааст, ки ба саҳна даъват карда бошем дастаи Левакандро ҷиҳати иҷрои шарти панҷум, яъне тақлид. Марҳамат. Салому дуруди бепоён нисори шумо бодо, дӯстдорон ва ҳаводорони барномаи шоми душанбе. Ин барномаи шоми душанбе аз тариқи телевизиони Сафина манзури шумо. Дӯстони азиз, аз сабаби он ки вақти ба барномаи ҷудо гардидаи мо хело кам аст, аз ҳамин сабаб шурӯъ мекунем ба сархати номаҳо. Ин лаҳза тариқи фейсбуки барномаи мо ҳамкори мо аз мо хоҳиш кардааст, ки як суруд аз Рӯзибой Идиев шунаванд. Хуб, хоҳиши ҳамкорамонро ба инобат гирифта аз Рӯзибой Идиев як суруд мешунавем. Нури Худо ба чеҳра ту афтода ман ба кӯятуне, дар сарпаноҳи зиндагӣ дил дода бобо ҷунатуне доде, дар сарпаноҳи зиндагӣ дил дода бобо ҷунатуне доде. Ба қошо дӯст макардӣ, ба чашмот сур макардӣ, ба қошо дӯст макардӣ, ба чашмот сур макардӣ, зулфоташу накардӣ, мара дивона кардӣ, зулфоташу накардӣ, мара дивона кардӣ, мара дивона кардӣ доде. Саломат бошед, дӯстони азиз. Хуб, ин лаҳза як меҳмон аз хориҷа дар студия дорем, аз шаҳри Лондон ҷаноб Ҷон Райдер ҳузур доранд. Марҳамат, истиқболашон бигирем. Марҳамат. Hello. Hello. Хуш омадед, хуш омадед. Thank you, thank you. Чӣ шуморо водор сохт, ки шумо аз хориҷа ба Тоҷикистон сафар кунед? Рости гап, маро жанри машҳури тоҷикӣ шашмаком водор кард, ки аз Лондон ба Тоҷикистон оям. Мо фахр аз он мекунем, ки аллакай жанри шашмақом шӯҳрату мақоми ҷаҳонӣ гирифтааст. Хуб, ба фикрам имрӯз дар барномаи мо дасти холӣ наомадаед. No, ман имрӯз се суруди хориҷиро, ки дар давлати мо хеле машҳур буд, хостам, ки бо жанри тоҷикӣ шашмақом гардонида пешкаши мухлисон гардонам. Хуб, худ танҳо ҳастед? No, оркестр. Оркестр. Хуб, мешунавем сурудҳоро. Аввал хориҷиашро монед, диҷей. आसान ही आशिक हो जाना, яъне шумо ҳамин сурудҳоро ба жанри шашмақом мехонед? Yes, yes. Бисёр аҷиб, мешунавем. Dale, dale, don, dale, akser mervale. Thank you very much. Ay, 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 ay. आसन ही है आशिक हो जाना, तुमको ये कस हो फसाना, आशिक हो मिलती है गम के सोराते, Тумсоҳи катуҳо фасана. Папито, папито, мия мия, тия мия. Папито, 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 ебутун ҳам ту ҳамаш папито. Чоко, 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 чоколата, якта қарсак шавад, анеми асалак ба ӯ бале, ӯй бале, ӯй қандаша хӯрад бале. Thank you very much. Thank you, thank you. Саломат бошед, саломат бошед. Ва аз барномаи шоми душанбе ягон дархост ё хоҳиш доштед? Як вай овозхони Тоҷикистон. Ки аст вай? Хайриддини Шариф. Мехонад вай Маҷнунам пер. Як суруд дорад. Хоб, хоҳиши шуморо ба инобат гирифта як суруд аз Хайриддини Шариф мешунавем ва мо бо шумо бошад хайру хуш мекунем. Май. Э маҷнунам пар васта дуо мегӯям ҷон э борон шавам, э борон шавам ки биборам қатра қатра сари рӯи тура буса занам ман шамол шавам, э шамол шавам бивазам сӯи диёрате сари зулфи тура шона занам ман, сари зулфи тура шона занам ман. Саломат бошед. Дӯстони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барнома ва дар итмимони барнома як суруд аз шоҳсутуни санъати тоҷик Давлатманд Холов мешунавем ва мо бошад бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Хандида биё, рақсида биё, ситора ба қад силсила ҷунбон омаде, хандида биё, сесад гули наврӯзӣ ба домон омаде, хандида биё, хуршеду маҳу ситора ҳайронӣ туанде. Хандида биё, рақсида биё, хандида биё, кутачакан, рақсида биё, гулзеби чаман. Хеле лаҳзаҳои ҳассос аст, хеле дақиқаҳое мерасанд ки ҳалкунандаи бозии имрӯза аст, дӯстони азизу арҷуманд. Тибқи низомномаи барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон шарти панҷум тақлид аст ва дар иҷрои ҳар дуи дастаҳо ба мо шумо инъикос гардид ва биёед бо ҳам тамошо мекунем ки аъзои ҳакамон ба дастаи забоншинос ҷиҳати иҷрои шарти тақлид чӣ гуна баҳогузорӣ мекунанд. 3, 4, 5, 5. Хуб, дӯстони азизу арҷуманд, баҳои аъзои ҳакамон ҷиҳати иҷрои шарти тақлид ба дастаи леваканд 4, 5, 5, 5. Аз раиси аъзои ҳакамон дар толори имрӯза намоянда аз Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, номзади илмҳои сиёсатшиносӣ, аълочии маориф ва фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Носирҷон Буриев хоҳиш карда мешавад ки рӯи саҳна омада натиҷаи бозиро барои мо шумо эълон сохта бошанд. Сохта бошанд. Истиқбол мегирем. Аз ҷониби ҳайати ҳакамон ба дастаи забоншиноси Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода 84 хол баҳогузорӣ карда шуд. Агар аз ҷиҳати холҳое ки дигар дастаҳо гирифтанд ин хел баҳогузорӣ кунем, шумо дар сатҳи аз миёна боло истодагӣ ҳастед. Хуб, дастаи Левакан, дастаи Левакани Донишгоҳи давлатии Қурғонтеппа ба номи Носири Хисрав бо гирифтани 89 хол ба даври бо гирифтани 89 хол ба даври гӯем ки охирон ба даври ҷамъбастӣ роҳ дода мешавад. Хуб, дӯстони азизу арҷуманд, хотиррасон мекунем, дар бозии имрӯза дастаҳо дастаи забоншинос аз Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода бо дастаи Левакан аз Донишгоҳи давлатии Қурғонтеппа ба номи Носири Хусрав байни ҳамдигар рақобат карданд. Бозӣ бо пирӯзии дастаи Левакан ба анҷом расид. Бо шумо будам Кароматуллои Муҳиддин. То барномаҳои оянда пирӯз бошед. Ҷони ман ҳастӣ, эй Ватан, моли ман ҳастӣ, эй Ватан.